салом бинандагони хабар-тиҷи. ба иттилои китоботи раиси ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз Эмомалӣ Раҳмон амр додааст, ки китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров марҳила ба марҳила нашр гардида аз номи раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳар як оила тоҷик тӯҳфа карда шавад. манба меафзояд, ки роҳбари давлат тасмими зайлро барои баланд бардоштани ҳисси худогоҳӣ ва худшиносии миллӣ ва ҳамзамон бо мақсади омӯзиши амиқи таърихӣ пурифтирохии халқи тоҷик ба назар гирифтааст. нашри китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров бояд то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати Тоҷикистон нашр ва тӯҳфа карда шавад. зимнан Эмомалӣ Раҳмон барои иҷро гардидани амри мазкур дастгоҳи иҷроияи президент, вазорати молия, агенти омор, агенти хариди давлати мол, кор ва хизматрасонии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Мухторӣ, Кӯҳистони Бадахшон, вилояти Суғд, Хатлон, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳоро музаффаҳ намудааст. ва ин буд, дӯстони азиз, хеле дуруст аст, хеле ин кори беҳтарин аст, ки вагарна баъзеҳо таърихи 70-80% халқи мо намедонанд ва намешиносанд. ин хеле кори хуб аст. хуб мешавад, ки китобхонӣ бисёр одам калаш тоза мешавад ва мо фаҳмишамон дигаргун мешавад. бисёр хуб шудааст, ки китобро тӯҳфа мекунанд ва ҳар яки мову шумо бояд он китобро хонем. шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед дар комментария. Ки хонд?